салом дӯстони азиз, хуш омадед ба гурӯҳи мо. Умедворам хуб ҳастед. Дӯстони азиз, ҳафтаи гузашта бисёре аз тамошобинон барои мо паём менавистанд. Ака, барои мо фаҳмонед. Мо дар WhatsApp бо гурӯҳҳо аъзо ҳастем. вақте яке аз аъзоёни гурӯҳ расме дар гурӯҳ равон кунад, дар галереяи телефони мо он сахранид мешавад. ва чӣ кор кунем ки ин кор нашавад ва намехоҳем ин корро? ташаккур. ман имрӯз барои шумо ёд медиҳам ки чӣ кор кунем ки он расмҳо ё видеое ки дар дохили гурӯҳ равон мекунанд дар галереяи телефони шумо пайдо нашавад. дӯстони азиз, барои ин кор ба WhatsApp ворид мешавем. баъди ворид шудан ба настройка дохил мешавем. айни ҳол ман дар настройкаи WhatsApp қарор дорам. дида истодед дӯстони азиз, ба чат ворид мешавем. баъди ба чат ворид шудан видимост медиа. дидед, айни ҳол тугмаи ман рӯшан аст ва чизе ки агар ман дар ягон гурӯҳ аъзо бошам ва яке аз аъзоёни он гурӯҳ расм ё видеое равон кунад, мисол ҳамкурсони ман, дар галереяи телефони ман он расм ё видео пайдо мешавад ва онро хомӯш мекунем. дидед, бо хомӯш кардани видимост медиа, ин тугма, бо хомӯш кардани ин тугма, дигар ё он расме ки аъзои гурӯҳ, яке аз аъзоёни гурӯҳ ба гурӯҳ равон мекунанд, дигар дар галерея ё телефони шумо пайдо намешавад бо хомӯш кардани ин аломат. ин буд омӯзиши кӯтоҳи имрӯзаи мо. дӯстони азиз, боварӣ дорам каме ҳам бошад барои шумо фаҳмо буд. агар фикру андешае доред, дар инстаграми мо нависед ё нофаҳмие бошад оиди барномаҳо, ҳатман барои шумо кӯшиш мекунем ёд диҳем. то омӯзишҳои оянда, хайр.